салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 12 май ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон мегӯяд бар асари боронгарӣ ва омадани сел дар ноҳияҳои Ҷиликӯл, Қубудиён ва Хуросони вилояти Хатлон манзилҳои зист, 3 мактаби миёна ва 10 гектар замини кишт зарар диданд. Ориф Нозимов, сухангӯи Кумитаи ҳолатҳои изтирории Тоҷикистон, рӯзи 12 май дар суҳбат бо мо гуфт, дар нимаи дуввуми рӯзи душанбе бар асари борони пуршиддат дар деҳаи бӯстони ҷамоати Деҳқонободи Ҷиликӯл ба 11 манзили зист обулой даромада шароити зиндагӣ дар ин манзилҳоро мушкил кард. Инчунин 3 мактаби маҳаллиро лою гил зер кардааст. Комиссияи вилоятии ҳолатҳои изтирорӣ ҳамроҳ бо масъулони ноҳияҳо зарари расидаро мушаххас мекунанд. Додистонии ҳарбии Тоҷикистон ба тафтиши ҳодисаи латӯкӯби шадиди сарбози батальони зудамали сулххоҳи вазорати дифоъ Ромиз Шарифов шурӯъ кардааст, ки дар натиҷаи бадрафтории эҳтимолии як ҳамхизматаш ва ё меҳтарсолорӣ дар бемористон бистарӣ шудааст. Ин ҳодиса 1.5 моҳ пеш рух дод, вале имрӯз ҳам сарбоз садо бароварда ва суҳбат кардан наметавонад. худи сарбоз дар шарҳи хаттии ҳодиса ба хабарнигори Озодӣ навишт, ки як ҳамхизматаш ӯро аз ошхонаи қисми низомӣ берун оварда ба ноҳияи гардан ва гулӯяш зарбаҳои батакрор задааст. Волидони Ромиз Шарифов мегӯянд, дар бораи ба ин ҳол гирифтор шудани фарзандашон танҳо баъди 1 моҳи ҳодиса хабардор шуданд. аввал ба мушкил буд. аввал ба воситаи дасташ ишора вай мекард, ман ҳеч намефаҳмидам. баъде ки ручкаро гирифтам, гуфтам ки ба воситаи ручка метавонӣ ки диланги гапота ба ман вай кунӣ. баъд гуфт ки ҳо, ба воситаи ҳамин ручка дафтар карде ба ман баъди гапоша мегуфт. ҳодисаҳои бадрафторӣ дар миёни хизматчиёни низомӣ аз масоилест, ки пайваста мавриди интиқоди матбуот ва созмонҳои мудофиаи ҳуқуқи инсон қарор доранд. Нуриддини Саид, вазири маорифи Тоҷикистон, раҳбарони мактабҳои миёнаро ҳушдор дод, ки барои хариду фурӯши либоси хонандагон онҳоро аз кор хоҳад ронд. ӯ гуфт, хариди либос кори волидон аст. дар изҳороташ, ки дар як ҳамоиши бо ҳузури ширкатҳои тавлидкунандаи либоси мактабӣ дар Душанбе садо дод ва дар он як намоишгоҳи либос ҳам барпо шуд, вазири маориф аз ширкатҳои ватании таҳиякунандаи либоси мактабӣ даъват кард, ки барои мактабиён либоси аз рӯи табу ранг ҷолибтар таҳия кунанд. масъулини нишаст, ки як ҳадафи дигараш муаррифии моли корхонаҳои тавлидоти ватанӣ буд, ҳозиронро ба харидории моли ин корхонаҳо ташвиқ карданд. якум фарқаш ин аст ки ҳамин поябзори дар даст дорем, агар ҳамин аз хориҷи кишвар биёрам, ҳамин аз $100 камтар мефурӯшам. 250-260 сомон. дар ноҳияи Бухтар имрӯзҳо 100-солагии зодрӯзи овозхони маъруфи Гуруғлисаро Ҳақназар Кабудро таҷлил мекунанд. Ҳақназар Кабуд, ки зодаи рӯстои Зувайри Сарихосор аст, дар баробари касби омӯзгорӣ аз хонандагони достони маъруфи мардумӣ буд, ки дар ин жанри нодир ва ҳам қадимаи халқӣ иҷро мекард. бузургдошти зодрӯзи вассофи маъруфи паҳлавоне, ки дар ғор ба дунё омада ба ҳимояи марзу бууми худ мехезад, дар ҳолест, ки ба мушоҳидаи фарҳангшиносон ин навъи ҳамосасароӣ дар 12 солаи охир тадриҷан аз байн меравад. мо давраи ҷавонӣ ба мастӣ мерафтем, дар як гӯғлӯя гӯш мекардем то соати 4 шабаб як банд ё як достон нотамом мемонд ва рӯзи дигар суроғ карда мекофтем, ки дар кадом қишлоқ боша ки рафта оқибати қаҳрамоне ки дар гӯғлӣ ҳастанд ба монанди Авази Нураливу Шералӣ чӣ хел ҳал шуд тақдири ҳамино дар он шаҳри бегона. барои дарёфти ахбор ва видеои бештар ба сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи Радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.